даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бо иштироки дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе ва пахтакори ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд баргузор гардид. Дидори дастаҳо ба хотири зери таъмиру тармим қарор гирифтани варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб баргузор шуд ва мухлисони зиёд бозии мазкурро тамошо карданд. Дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе дар бозии имрӯза бештар ба футболбозони эҳтиётӣ такя намуда, то дақиқаҳои 40-уми бозӣ ба натиҷаи дилхоҳ ноил нагардид. ҳулбуки ноҳияи Восе ба ҳайси мизбон танҳо дар дақиқаи 40-уми бозӣ бо талошу такоппуи ҳамлавари даста Зокир Фузайлов ба кушодани ҳисоб даст ёфта дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи ҳулбук ба итмом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд. баъди иҷрои як ҳуҷуми тезкор нимҳимоятгари ҳулбуки Восе Шараф Саидов голи навбатии худро дар чемпионати имсола ба нишон расонид. бо гузашти вақт дастаҳо чанд маротибаи дигар имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳамдигар тӯбро ворид карда ҳисоби бозиро тағйир диҳанд, аммо дар дақиқаи 86 баъди партофти Зокир Фузайлов нимҳимоятгари канори чапи дастаи ҳулбук Наҷмуддин Шамсиддинов голи сеюми ҳулбукро дар бозии имрӯза ба тури дарвозаи рақиб ворид намуда ғалабаи комили дастаро таъмин намуданд. ҳамин тариқ бозии дастаҳои ҳулбуки ноҳияи Восе ва пахтакори ноҳияи Ҷабор Расулов бо ҳисоби 3-0 бар нафъи соҳибони майдон дастаи ҳулбук ба итмом расида шогирдони Қаноат Латипов роҳи худро барои дарёфти рохати Лигаи олӣ идома медиҳанд. дирӯз дастаи Динамо аз дастаи Ҳосилот ва дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ аз дастаи Зафаробод равшан шикаст хӯрд ва онҳо се холӣ аз мо дур шуданд ва имрӯз фақат танҳо ба мо ғалаба лозим буд. бинобар ҳамин ҷиддӣ тайёр шудан ба бозӣ ин вазифаи асосии мо буд ва маҳз ҳамин буд ки инро шогирдони ман дарк карданд. гарчанде ки мо дар майдони равшани Кӯлоб мо бозӣ кардем, мо худро ҳамчун дар хонаи худ ҳис кардем.